Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ҳама каса хуш омадед. Алои меҳрубон ҳама шуморо нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд боша. Ва шумо агар болои видеоро дида будед, инам 4 сурат тамом монду. Ино хоинаи миллати тоҷиканд. Ино ин коршон якум рӯз нест. Барое ки ними шавда якҷо тавар дори, корча дори. Оли аз давлбаё дига буровада видео кара ки иё карочи иш кати иш салом накардак. Иш барои аз салом агар ки ҳаромзодо корча зананд якдигарша, агар ки дакуншон шата занед чӣ кор мекарда бошанд? Ман амиқа мегӯм да дига блогеро мегӯм ки ва да дига инами адвокатои тоҷик амиқа мегӯм ки яктат пишти нами питухора мегирем ку ма дахтона видео мекунем ки шумо худтон хуед мекунед. Ай бобои қандтона бадтартон мекунем. Касе ки ай пишти нами хеле хоиное ки тоҷика мекиша ку мехеза ягон ҷода видео мекунен, ягон збор мекунен, сумпум ҷамъ мекунен, куни ҳамата меқапун. Ма гарантиятон метавем. Ягон вақт ай пишти хоино гал назанед, инами ҳаромиҳои хоино тоҷика киштанд. Фаҳмидед? Ба сари тоҷик тавару корча кати давиданд. Ма блогерое ки шумо фақат ам хеле ҳароморо дастгирӣ мекунед ку агар ягонта дастгирӣ карден, ба ма катон дига хеле гам мезанад. Ба блогерое ки ягон информатсия надорен, ай пеш худтон салом кард, накард, хеле видеои шайтонӣ накунед, рӯтона сиёҳ накунед. Просто гӯем ки агар наметавонед гал зад, куна ҷихен, очкочара гӯ 21 мантучак нешихед. Ино хоини миллатанд, ино тоҷикишанд, ино мумкин якум бор киштагӣ набошанд тоҷика, барое ки ҳама вақт качон ки корча тавар доранд, ё целшон ҳамае ки ба зидди тоҷик корчаву тавар гардонанд. Ин амиқа кора. Аллои меҳрубон ғарибонро нигаҳбон боша, обод ва сарбаланд бошед. Агар гапи ман ягон ҷош хато боша, ягон каса сахт дашта боша, бахшиш. Яки касе ки пиштиам хеле питухора мегирад, барои ман ҳама одам питухоянд. Номерои ватсапи ман +7 910 408 676. Касе ки гап доред, дар комментария ақулат накунед, хеле занг занед, гап занед. Обод ва сарбаланд бошед.